кӯшиш мекунам чанд хусусиятҳои фарқкунандаи мактабро байни дигар давлатҳои собиқ шӯравӣ бароятон иброз кунам. умуман мактаб дар Шветсия барои кӯдакон ройгон аст. ин афсона не, балки факт аст. дар мактаб кӯдакон ба ғайр аз дарс кардан боз хӯрок низ мехӯранд. ин як хусусияти фарқкунанда байни мактабҳо аст. ҳама лавозимоте ки барои кӯдакон лозим аст мактаб барояшон тақдим мекунад. на ин ки кӯдакон соли оғози таҳсил ҳама лавозимотро худашон мехаранд ё волидайни кӯдак мехарад. Не, ба ғайр аз ин мактаб барои кӯдакон компютер низ пешниҳод мекунад ва он компютер ё ин ки планшет аз ду якеашро худи кӯдак интихоб мекунад. то надонем нодонем. ғайр аз ин барои кӯдаконе ки маъюб ҳастанд бисёр шароити хубе фароҳам овардааст. кӯдаки маъюбро ҳар субҳ соати 8 яъне соат муайян карда мешавад. таксӣ меояд ва ба воситаи таксӣ субҳ барвақт ба дарс меравад ва баъд аз он ки дарсаш тамом мешавад боз ана ҳамон таксӣ ба хона баргашта меорад. таҷриба ҷамъи амал баробар ба пешравист. дар оянда мо метавонем ба вазири маорифи дигар давлатҳои собиқ шӯравӣ инро тавсия кунем, чун ин як таҷриба аст. чун кас ки сафар кард ҷаҳондида мешавад ва дар аксарияти давлатҳои собиқ шӯравӣ вазифаҳо ин меросӣ шуданд. аз ин ро хуб дигар нафарҳое ки соҳиб таҷриба ҳастанд шояд ки наметавонанд соҳиби ягон вазифа шаванд ё вазири ба монанди вазири маориф гарданд, аммо худи фарзандони вазирон метавонанд ҷаҳондида бошанд. фарзандони вазирон метавонанд ки сафар кунанд ба дигар давлатҳо, дар дигар давлатҳо таҳсил кунанд то бубинанд ки чӣ гуна фарқият байни мактабҳои дигар давлатҳои дунё ҳаст. баъд аз он ки соли хониши нав оғоз мешавад, дар тоҷикистон проблемаҳои волидайн пайдо мешавад. либос харидан, дафтару ручкаву қалам харидан ва боз лавозимоти дигаре барои мактаб заруриро харидан ин як мушкилие аст. барои чӣ? масалан дар ин давлате ки ман дар борааш ба шумо нақл мекунам метавонанд барои кӯдакон ҳатто ба ғайр аз қаламу коғазу китоб компютеру планшет барояшон тақдим мекунанд. яъне ки барои чӣ дар ин ҷо имкон пазир будаасту дар дигар давлатҳои собиқ шӯравӣ ин имконро надоштааст. яъне шояд камбудӣ дар худи мо аст. то надонем нодонем. шветсия ҳарчанде ки борҳо ман таъкид кардам қисмати зиёд аксарияти мардуми сведан ғайри мусалмон аст, вале дар сведан тақрибан дар ҳама шаҳрҳо мактабҳои исломӣ ба монанди мактаби кардоба дар Стокгольм вуҷуд дорад ки дар он мактаб мувофиқи анъанаҳои мусалмонӣ масалан дарс кунад ва ҳатто вақти намоз меояд кӯдакон онҳое ки худашон хоҳиш доранд метавонанд ҷойнамозашонро партоянд. як ҷои махсусе ҳаст ва намози худро адо кунанд. ва бубинед ин дар давлатест ки аксарияти мардумаш ғайри мусалмон аст. бубинед ин бартариҳо ҳама аз ҳисоби ҳукумати Шветсия аст ва барои кулли мардум як аст. фарқ надорад мардуми швед аст ё ин ки мардуми дигар миллат аст, фарқ надорад. ба ҳама бо як чашм нигоҳ мекунанд ва мактаб куллан барои ҳама бепул аст. ва ин таҷрибаро мо бояд ки дар оянда дар дигар давлатҳои собиқ шӯравӣ амалӣ кунем. барои чӣ ин
تجربه ها عملی نمی شود. شاید اینکه از این گونه برتری ها در دیگر مکتب های دولت های ترقی کرده بعضی وزیران شاید بخبر باشند و از این رو ما این برنامه را تصمیم گرفتیم تا که یک پیام رسانیم و خصوصیت های بهتری مکتب های دیگر دولت های ترقی کرده دنیا را برایتان نقل کنیم. این افسانه نیست بلکه فکت است.